ассалому алайкум дӯстон, бинандагон, подписчикони муҳтарам, бардорони дур наздик буда. Сараввал пеш аз тамошо кардани видео бардоро як чизро дар назар бигирем ки ҳамин видео ба нафъи шумо мешавад. Чема ҳамин каналҳое ки бемаънӣ ҳастанд, мақсад айва подписатсия кардан метавонед ки даи обуна шин шумо бардоро. Як чизи ба манфиат ба хитон бигирен. Хулоса дар навори имрӯза хонаҳои арзон ҳаст. Чӣ хел ки навора шок гуфтем, бале бардоро хонаҳои арзон ҳастанд. Инам хеле хонаҳо шумо ҳам дошта бошед. Квартирао, техникао метавонед ки дар рақамҳои рӯйнавор буда муроҷиат кунед. Хулоса агар бардоро гапи зиёд дар кор нестай, видео ништак мегзаре, лайк ва подписатсия фаромӯш накунед. Эълони якум мегзарем. Бибинед дӯстон, дар ноҳияи Нуробод дар деҳаи Оби Лурд як чорҳуҷрага ки 16 сотиқ замин дора бардоро, шутка нестай. 4 хона 16 сотиқ замин. $60,000 гуфтесан, ака нархи ҳозираш. 4 тарафакаш хашрояк маҳкам кардагӣ. Мушкиле нест яъне. Дар ноҳияи Нуробод аст, деҳаи Оби Лурд. Ремонташ кухниш, душ дар даруне бардоро 4 дархона, об, свет ҳаста мега якамон, ҳуҷҷатҳо ҳама 100% омода аст. То ба маркази бардоро амин шаҳрака роҳи 1 километра ҳастай. О қадар мақсад хеле роҳ разница накеса бардоро. Беморхона наздик аст, мактаб ҳастай бардоро. Хулосаи гап дӯстон, ягон чиз мушкил намешавад, ҳақ ҳамсоё зиндагӣ кардаистанд. Ҳамин рақамҳое ки дӯстон +7 981 773 37 81 мондагем, рақамҳои акамон дастӣ WhatsApp метавонед ки шумо занг зада муроҷиат кунед. Акамон айни ҳол дар шаҳри Москва қарор дорад. Эълони дуюм мегзарем бардорҷоно. Бибинед ака, хонаи фурӯшӣ дар Ваҳдат ҳаст. Дар Ваҳдат. Дар участкаи Шорак меган деҳаи Чувангарон дӯстон, деҳаи Чувангарон. Дар дарвозаи Ромид, яъне ки аз дарвозаи Ромид дӯстон то хонара 17 километр роҳ ҳастай. 17 километр хона дар Ваҳдат, аниқтараш. Бача 3 ҳуҷра дорад. Ҳозир бо дарунша нишонтон мета. Ина агар бардори азиз шумо агародкорӣ кунам дига агар. Ягон намуду агар молу маҳсулот бишнонам буги агар бардоро метавонед ки истифода кунам ин замина. Хулоса 8 сотиқ замин. 3 хонаи нормалӣ дорад. Ҳозир даруноша нишон мета. Бардоро оба дем барои бовар ки агар обам овайда. Бори ҳосил кардан ки об мушкилӣ намешавад. Ҳозир дарунои хонаро ба камон нишон мета. Иҷа одамои калон ҳастанд бардоро. Хишроя камера кардагиян. мақсади гап ки баъри шумо пешниҳод фақат. Нархи хона 400,000 сомонӣ. Хона боша бардоро камтар ака абоёш медонем ки ака ҷимондан дар кор ҳаст. Дар ҳақиқат иҷои ҷогакунишам нест. Вақте ки мола да бозор бурдем мега дарчам бугу. хонаи рақами 65 аст. Инам фаромӯш накунед. Деҳаи Чувангарон аз дарвозаи Ромид дӯстон то хонара рона 17 километр роҳ ҳастай. 3 ҳуҷра 8 сотиқи дигар замин. 400,000 сомони нарх. Бардори азиз, чема ҳамин каналҳое ки бемаънӣ ҳастанд, дар ҳақиқат мақсад ягон манфиат шумо намеёранд. Аммо да обуна шидан метавонед ки ба мо обуна шавед дӯстон. инам хеле хонаҳои хуб боша, агар насиб боша ҳар рӯза баъри шумо пешниҳод мекунам. Кадом ёр, рафиқ, бародар, дӯст, тағоӣ агар боша хонаша бихоҳад ки савдо куна, номерои мо бардоро да аввал ҳам охирда ҳастай. Метавонед ки муроҷиат кунед. Хулоса ҳуҷҷатҳои ҳамин хона 100% омода аст. Ягон грамм дилтон дур наравад. Занг бизанед, нархи дастрас аст. Эълони сеюм. Акайнам хеле як хонага ҳай. Яхе ҳавлӣ. Гирдиш маҳкамаи ҳамсоё ҳамаш ҳаст. Тарафи дасти чап росту мақсад пеши бар ҳама ҳаст. Иншоалло ҷои ободай на ҳозирашта ова ҳуй кадаги нестанд. Яки ова кашида овардагиян, аммо коробкааш ҳозир ман нишон метавам. Свет ҳаст, свет хеле чӯчикои билинги задагиай осонтара када мақсад пардохти мақсад свет ҳамаш уна чиза овардагиян. бояд ки ҳуй кунанд. Деҳаи Чаманзор, шаҳри Кӯлоб. наҷборак хаяка
майда обод штеста инҷа. Зиё зиндагӣ дорам. Нанда хонааю. Навушезим хонаая. Навушезим хонаҳай. Наиш хонаи иқоматӣ, на ҳамом. Вали бо пеш сёмка мекунам. На як хона. Насиб боша, на тега хонаш не барш дай. Хонаи калон. Наиш кухоняй хай да треза намондем. Ки хай бо каси мехара худаш мемона иншаллоҳ обод мекунам. Ин боло хонаай, на хонаи односкатняй. Как времянка кадагяй, не ки конкретни хонаи хушру. Калон ай. Наиш ҳамом ай ҳамом. Дар трезамонаги сими свет пред ҳама каштагияй. Иншаллоҳ ки удаме ки мақсад бо. Хай мутаассифона имрӯз рӯзи боронай. Ҳам хотир. Наиш кришара хеле давондагим кам тасоябон шава. Ба ҳар ҳол борон бахш буд ко ҳамеша рӯз. Лози ин хонаро нишон метам. Насиб боша. Ин хона. Свет боша. Як хона. Як хона. На хаем хеле. Бина барои харидора ва меҳмондорӣ иншоаллоҳ мекунем. Хеле. Чуркунҷа хонаҳай. Потолокша мо чӣ кардем? USB айку панелҳои USB барои гарм шидан. Беҳад чизи хубе касе намефаҳма, ҳоли айҷайси ба фикр мефаҳма. Инами зимистони ханакида бовар кунед агар роҳати ҷонай. Хишти деворо хишти хом ай бачаҳо, хишти хомои калон. Хеле чизи хуб буд аст ки хишти хом бовар кунед. Дар зимистонам хубай, дар тобистонам хубай. Не хона дур омадем, навбати хонаи диям ишта медурем ози. Насиб боша бо пеши ҳастам камек. Хеле хона хай кӯдакони бозӣ дорам. На. Антем ҳама хеле монтажои чотка кардагем. Зираштай на. Барои зимин. Ин хонаи калонай 5-60 ба 3-60 кӯ шуди хуш баланди ҷамбин кайф мекунед шумо. Я зираштай хай. Нами хеле зиндагӣ дорем барои фурӯшай. Каси мехара худованд баракат ша. Трезоям сифатҳои хубша худам харидагим качествения. Хуб дидем бардор азиз видеоро. Ништяк бовар кардем хонами клубда ҳам арзон, ҳам кушод, ҳам нархи дастр аст. Элони 4. Хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе аст, дар поёни корвон. Дар Дарёбод аст. Касе агар шинида бошад, тарафи Ҳисоррав аст ку дӯстон? Тарафи Ҳисоррав. Хулоса ҳам тарафда. Дар поёни корвон дар деҳаи Дарёбод мегам. Бинед, 3 ҳуҷра 6 сотиқ замин. 3 комната 6 сотиқи замин бо нархи 420 000 сомонӣ. Ҳатман ва аниқ муомилаш бардор аз номи канали ман. Занг занед дӯстон, ду рақам гузоштагем. 981 08 25 79 WhatsApp ҳамдастӣ ва 976 98 19 19 ҳам WhatsApp ва ҳамдастӣ. Ира бинем бардор, апам ростига бо хичам дузанда будааст. Ина марҳамат касе ки хардор аст, яъне ки бонунтон агар аз дасташ дузандагӣ биёя, хай ки қатъи соҳиби мулк, соҳиби хона боз муомила кунед, шояд ки ба чизи чораш бита. Гап дар муомила аст дӯстон. Тарафи Ҳисоррав аст, гуфтем дӯстон. Ростигап таърифи зиёд кардан ҳами хонаҳоро шарт нестай. Чизе ки аён ай мега ҳоҷат ба баён нест. Ремонт ҳолат ҳама ништяк. Хулос дӯстон, нархи гузошта шуда ҳатман боз муомилаш аз номи канали ман аст. Ҳамомш ҷудо, ҳоҷатхонааш ҷудо. Анаиш боз хубтарай баҳри шумо. Ҳоҷатхонаи удобни аст. Уни таз нестай ки нафурад. Хуб, ин чиз маълум ай ба ҳама. Элони 5 мегзарем. Боз як квартираи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе аст. Гуфтем бардор видео ба нафтон мешава, хоҳишмандам аз аввал то охир тамошо кунед. Дар маҳаллаи Зарафшон дар Занисор 2 ҳуҷра 60 метри квадрати 13 этажда 459 000 сомонӣ. Ин хе квартира боша метавонед ки равон кунед. Хуб, рақамҳои 4 62 402 WhatsApp ва ҳамдастӣ яка метавонед ки шумо айни ҳол занг зада муроҷиат кунед дӯстон. Хулосаи гап нав сохт аст. Ҳолат бениҳоят хуб, таъмири нав дорад.
ҳамома шудо, ҳоҷатхона шудо, отопление надорад. Чиза ба назар бигирен, мардур азиз, тафсилоти умумӣ. Лифти замонавӣ дорад, обу барқи доимӣ дорад. Фаврӣ аст, марамат касе ки харидор бошад. Аз сабабе ки бародарҷон 4 нивели аст видео, рости гап апамон телефонаш гуфт вайрона, ҳамин сабаб хеле камера мекунам. Шояд ки хичам нафаҳмида боша видео кардана. Хулас суратҳо ҳам, видео ҳам 4 нивели. Дар шаҳри Бохтар аст ин хона беҳад арзон. Дар Қурғонтепа дар нами сентра бардор. Хона дар назди Домоай. Беҳад хонаи хуб. Ака нуқташ хубе бардор. 1/8 сотиқ замин дорад. ҳозир замини ходира бардор 200,000 гуфтасе. Бо плюс ин боз як дар хонаи дигар дорад, кухни дорад, ҳамом дорад, ҳоҷатхона дорад. Чизам ба назар бигирен, ҳавлича дорад, метавонед ки шумо ягон зелен пелен як пиёз бикунед. Зебуш ҳамиям. Шаҳра зебуш ҳамин аст. Нархш 190,000 сомонӣ охирон нарх мега. Рақамҳои апамон мондагӣ 555 51 6906 WhatsApp ҳам дастӣ. Ҳуҷҷатҳо ҳама омода. Намарамад занг бизанем. Элони ҳафтам. Акатай додартай бардор, ёру рафиқ ҳамдигар фаҳмид, дӯст агар дошта бошем бардор шумо, анами аппарат агар дар корш боша, ҳам видеора поделитсия кунем бардор ҳама инсонода. Дар ноҳияи Дангъара аст, дар назди донишгоҳ айни ҳол анамин аппарат қарор дорад. 2200 сомонӣ ай. Арзон ай бача, 2200 сомонӣ, суме ҳам нест. Боз муомила дорад. Шояд ками 200 сум разница боша. Дар рақам аст дӯстон 918 2676 ё ин ки 204 00 охирш 4 та 3. Ба охири барнома расидем дӯстон, ҳатман лайк ва обуна шуда фаромӯш накунед. Дар канал подписатсия кунед ҳатман. Барои реклама кардан метавонед ки шумо муроҷиат кунед. Мо дар хизмати шумоем. Ҳамиха кора накунем, дига чӣ кор меем бардор? Ба шумо ёфтан хонаҳои арзон ва шумо соҳиби хонашед. ба шумо ташаккур ки то ҳамин дам бо ман будед. Навора тамошо кардаен. Ман миннатдор. Лайк, подписатсия, коммент. То наврҳои оянда. Худояр мададгор то бошад. Паноҳтон ба худо дӯстон.